тамошобинони азиз, дариҷа чанд борои Ӯзбекистон арзон шудагай. Инеҷа ҳамаш бори Ӯзбекистонай. Ана палточо 80 сомонӣ. Бине чиқар хушрӯакай. Ино то медонед 2 солара размер дора. На. Чиқар хушрӯи фасонча барои кӯдакако, барои духтарако. 80 сомонӣ. Дар Корвон тарафи Тилобозор рафтум дарвоза, якум ряд 48 магазин. Магазинои шишагӣ дӯстони азиз. Иҷада бисёр чизошон вая борои Туркияй. Ине ки ҳозир мебинед ами як ряд ҳамаш бори Ӯзбекистонай. Ҳозир ман нархошона гап мезанам, шумода метавонед омада интихоб кунед. Ҳамаша распродажа кардиям. Анамин ваё чӣ меган? Безрукавкои мехдори фасонак сифати хуб. Ино 55 сомонӣ. Диде? Анаминам бори Ӯзбекистонай дӯстони азиз киртачаҳак хушрӯ то 4 солара размер ҳаста. Туникачада нархи 55 сомонӣ. На арзон кардян. Бори Ӯзбекистонам бошад, медонед сифаташ аҷоиб хушрӯ. Бори Ӯзбекистон чанд намуд дора, ҳам сифати хуб дора, ҳам сифати на он қадар. Ана инош бо майдатаран. Ҷаҳар хеле сумка дора. Бухтон аз наздик омада як бор метонед хушрӯтарак бинед, бо зарчашам будай. Зарчам. На. То 4 солара размер ҳаст. Чӣ хеле гуфтам? Нархаш 55 сомонӣ. Инаи чанда спартификача? Савдогар биромад. Ина бинай спартификачаам хушрӯ. Иша бо мепурсам гаптон мезанам. Баъд ҳозир гуфтам ки и тараф ҳама бори Ӯзбекистонай, не Ӯзбекистон набуда исинаш то анамиҷара бори Ӯзбекистон буда. Ана спартификаҳо бори Туркӣ. Турецки. Дидед спартификаҳо 160 сомонара 100 сомонӣ кардиян. Тройкаҳои 160 сомонара. Турецки. Инамино ҳамаш 100 сомонӣ. Аксия рафтистай. Диде? 100 сомон. То чанд солая ё? То 3 сола 4 сола размер дора. Бачагиян. Ана ишам хушрӯвак. Ишам тройка 100 сомон. Амиё 100 сомонӣ. На брижачаш. Бори Туркӣ метавонед биёед ами магазини рақами 48 тарафи Тилобозор, ҳафтум дарвоза, якум ряд магазинои шишагӣ. Аз ин магазин ма бисёр видео кардагиям. Борошон арзонай, хушрӯвай, интихобуш хеле зиёдай. Ина марҳамат барои кӯдако метавонед омада харидорӣ кунед. И чандай плашовкича? Хушраи майдаҳак. 55 сомон да метиҳад. И бори киҷо? Бори гуванҷо бине. И жимпирако чӣ? Ана ино 90 сомонӣ. 120 будай 90 сомонӣ кардиян. Бине чиқар ғавсай. Дохилаш мех дора. На капюшоншам ғавсакак. То ҳами 2 солара тақрибан размер дора. Ё розовишам ҳаст, сирхшам. И палточа чанда? Хушрӯчаи турецкия 80 сомон. И медонед ҳами 2 солада мешава. Драпай ваеш материалаш. Баъд бо анаихе жимпирча. Жимпирча чанда? 80 сомон и жимпирчак турецки будай. И тараф жимпирчаҳо 80 сомиян? Ана жимпирчаҳо 80 сомони турецки. На марҳамат метавонед омада бо аз наздик хутон як бор борора тамошо кунед. Касе ки дар Тоҷикистонай. Инаш чандай? Неда бине. Инаш 80 сомон да медодиян. Инаш то 4 сола 5 солара мешава, размер дора. Тамошобинони азиз, анаи спартификаи вая бори Ӯзбекистонай чӣ хеле ки гуфтам. И 90 сомон будай. Марҳамат то 3 солара мешава. То 2 солара ҳатто.
размериш то 2 солая. Хулас бинед хитон беҳад борошон бисёрай. Диде омада бо хитон аз наздик якта ба якта бинед арзон кардагиан қариб ҳама чизшона. И тарафа ҳамаша ман видео кардагӣ ҳастам. Бинед 3-4 рӯз пеш видеоҳома дар уҷа анами дестикиё нархошон пурра фаҳмондагия чӣ куртка чӣ мисол дигар чизошон.